Эй, народ, кали рафтем катимон? А, медонам чӣ гапа. Шумо ай гурги калони гизола тарсиде. Ма ку дар любой мультфилм фақат душманам. Ана ай группаи май. Хонум Тарантула, акай Акула, акай Моҳича ва акай Мором. Бачако ҳамиҷаем? Бачако, мо сағирои дузде. Пуло моро интизоранд. Акула, навбати ту. Импровизатсия кунам? Мумкин ай, не ки нагзарон. Қаравул, ёрдам куна! Мада дута духтур дар кора ё ду охрана. Ӯ боло, иҷа биёен, иҷа биёен. Чӣ бугум? Мо дуздем. Хай, чӣ мо интихоб доштем? Зиндагӣ ҳамира талаб ки кард, моро майқафо шудем. О, холаҷон, бе ёрдамат кунам. Холаҷон, хубӣ? Ай, ташаккур, ту бисёр бачаи хубӣ. Чӣ? Ҳама садай, брат? Ҳо, ҳама сада. Шумо просто представить кунед, ки мардум ай мо тарсиданам бас карданд. Орзу накӣ. Сағиро, дуздиро бас мекунед. Сарта гоҷиқида. Гӯш кунем, пирхаро, бас мекунем дуздира, зиндагӣ нава сар мекунем. Хай, воровская жизнь. Ман уже безор шудам аз ҳамин коро. Ман дигар намехоҳам. Кӣ дузд будам? Ту бояд интихоб кунӣ: ҳаёти нав ё дӯстон. Ман ба ғайри ваё ҳеҷ кара надорам. Ту як шанси дига дорӣ, ки ҳама чиза аз сар сар кунӣ. Ту чиро даст метиҳӣ? Хай, намедонам, мумкин мардаки ман. Ана миҷашда ту прав ӣ. Вазифаи шумо ёрдам додани ана ҳами харгӯшчо. Ман халосшон мекунам. Ту метонӣ, бара нишоншон. О, ана. Эй, дара кушо. Бем, бем, хуш омадем. Мор, ту мазоқ кардеси? Вазифаи мо ёрдам додан буд, ту чӣ хӯрдишон? Зиқ наше, юречка ғам намета. Сағир ой дӯст.